салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар амвори имрӯза бародаро мошинои майдаҳан аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. қимати арзон, нав, кӯҳна, лубои намуд мошино ҳастанд. бародаро ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо мехоҳам хоҳиш ядона лайка бижахед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидорро мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. бародари азиз, курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. Тисан Тайона соли баромадаш бародаро 2007 сола. Коробка автомат, моторш D3 ай душанбе ай бародаро. мошин ягон проблема надорад. иншааллоҳ мега мегири ҳай мекунӣ, ҳамаш созай. нархаш 63 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидоре марҳамат, ина ду рақамай бародаро дар ҳамин рӯи экранай, ба ҳамин қатъи занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мошинча мега тоза ҳай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касони харидор бошед, нашод ҳамин Nissan фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо қатъи занг занед. Opel Caravan соли баромадаш 1995 солай. моторш 1.6 бародаро, механикай, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Мискинобод. нархаш 20 000 сомония, бо савдо мешавад бародаро. мошин дар ҳолати хубай мега, состояниш хубай. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин Opel Caravan бародаро фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин худаш дастрас кунед. марҳамат. ВАЗ 2115 соли баромадаш 2003 солай бародаро. сӯзишвории бензини холия, кузоваш седанай, объем мотор 1.5, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кузов тозаи, мотор газа дидагӣ нест мега, ходовоиш ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 15 000 сомонӣ мега, бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. касони харидор бошед бародаро, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. ВАЗ 2107 соли баромадаш 1999 солай. сӯзишвории бензини холи бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.3, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. растамошка карда ҳамаш созай. мошин дар ҳолати хубай мега, нархша 12 000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 12 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед бародаро, ё нашуд ҳамин 2107 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. Toyota Corolla соли баромадаш 2006 солай бародаро. сӯзишвории бензин, кузов седан, объем мотор 1.4 кам аст рафт бародаро. кузоваш седанай, объем мотор 1.4 гуфтем, коробка передачи механикай. вагони мошинай бародаро. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. гуфтагия ҳамаш 100%. ина хитон бинед мошина. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 83 000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. Opel Astra H соли баромадаш 2005 сол. сӯзишвории бензин, кузоваш хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. нархша бародаро 45 000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 45 000 сомонӣ. мошин тозаи хуба, ягон камбудӣ мега надорад. мешини ҳай мекунӣ. 45 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуд ҳамин Opel Astra H фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra F соли баромадаш 1997 сол. сӯзишвории бензин, кузоваш Caravan, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб, дар ҳолати миёнай мега, дар ҳолати миёнай. ҳуҷҷатош то 15.06.2022 ҳастак, кондитсионер дора мегӯяд. ҳамаш мошин ништиягай, баллони нав, мотори нав. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нархаш 28 000 сомониш гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra G соли баромадаш 1998 сол. сӯзишвории бензин, газ, кузов хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад.
техпаспорт то 8 моҳагира дорад бародаро. моторш 1.6 экономия мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархаш 38000 сомониш мега. бо савдо кардан мешавад. касони харидор бошед ё нашод ами астраҷии фаҳмидан мехоҳед, астраҷии созай мега. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Toyota Corolla соли баромадаш 2011 сол. сӯзишворӣ бензин, кузоваш седан, объем мотори 1.8 коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. мошин созай, рақаму номрои мошинам хубам бародаро. нархша 110000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. 110000 сомонӣ бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод ин мошин Toyota Corolla фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Sonata соли баромадаш 2012 сол. сӯзишворӣ гази холия бародаро. кузоваш седан, объем мотор DVD, коробка передачи автомат. занг занед, бо чақчақ мекунем мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша 74000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. рангаш сиёҳай мошина бародаро. мошин хуба, ягон камбудӣ надорад. 74000 сомонӣ бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод ами Hyundai Sonata фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Daewoo Matiz соли баромадаш 2006 сол аст. сӯзишворӣ бензин, кузоваш хачибегай бародаро. объем мотор 0.8, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мега харидори аниқ бошед, номрои телефоном қатӣ занг занед, бо чақчақ мекунем. нархаш 38000 сомониш гуфтаистаст бародаро. 38000 сомонӣ бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. хейр, нархаш ба фикрам камака қиматтаре не ки камасрафай. объем моторш 0.8. касони харидор бошед ё нашод ами Matiz фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамо қатӣ занг занед. Daewoo Leganzer соли баромадаш 1998 сол бародаро. кузоваш седанай, сӯзишвориш бензин газай, объем мотори 1.8, коробка передачи механикай. мошин находуай мега. балонош нав, бо савдо мешава. 9000 сомониш мега. беҳад нархи арзон бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 9000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод Leganzer фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Kia соли баромадаш 2012 сол. сӯзишворӣ бензин плюс газ бародаро. кузоваш хачбек, объем мотор 1 як бошад, беҳад камасраф бародаро. 1 коробка передачи автомат. срочно мефурӯшмуш мега. экономический мошинай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. растаможка кардагиай, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 62000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Daewoo Nexi соли баромадаш 1995 сол. сӯзишворӣ бензин газай, кузоваш седан, объем мотори 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. бензину газ срочно фурӯхта мешавад мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархаш 17000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 17000 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашод Daewoo Nexi фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед, марҳамат. Hyundai Elantra соли баромадаш 2009 сол аст. сӯзишворӣ бензин бародаро. кузов седан, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега. соҳибаш бародаро чизе гуфтаистаст, ҳами соҳибаш мега. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сумкам 73000 сомонӣ бародаро. нархаш 1 сумкам 73000 сомонӣ. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. растаможка кардагия ҳама 100%. касони харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. Audi Q5 соли баромадаш 2012 сол. сӯзишворӣ бензинай, кузоваш бародаро айбландоай, караван вореай. объем мотораш DI, коробка передачи автомат. срочно мега. мошина мефурӯшим. ягон мошини арзонтарам алиш мешавад мега. ба ягон мошини арзонтарам алиш мешавад. хайна
ё алаш кардан мехоҳед ё мошина харидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби дастрас кунед. Марҳамат бародаро, занг занед.